سلام بینندگان عزیز و شنوندگان گرامی. نمایش نوبتی ما را در سال 2006 پیشکش شما می نماییم. قدم های شما و دیرگان ما گرد دامان شما، سرما بر چشمان ما. مرحمت، خوش آمده، خوش آمده. مرحمت بفرمایید. خوش مرحمت سرتون خوش آمدید. نوری دیدن تاج زد. قدم های شما و دیرگان ما گرد دامان شما، سرما بر چشمان ما. چای خواهیم چای کبود تا برآرد ز دل دور. چای خواهیم چای کبود تا برآرد ز دل دور. چای بیزن شاه بی سر تازه شود مغز سر. چای بیزن شاه بی سر تازه شود مغز سر. چای بامزه مرحمت نوشین جان شود. چای صدام برآمدگی هستن؟ چای کبود دیگر است داروی دردی سر است. چای کبود دیگر است داروی دردی سر است. بعدی آشی روغنی چای سیاه نازنین. بعدی آشی روغنی چای سیاه نازنین. چای خواهیم چای کبود تا برآرد ز دل دور. چای خواهیم چای کبود تا برآرد ز دل دور. چای بیزن شاه بی سر تازه شود مغز سر. چای بیزن شاه بی سر تازه شود مغز سر. باز یک بار دیگر خوش آمدن. خوش آمدید دوستان عزیز، خوش آمدید. نوری دیده تاجی سر. البته همه شما اینجا آمدید به دست آویز نامده گستید. دست خالی نامده گستید. مرحمت، چیزی که آوردید پیشنهاد کنید. مرحمت. амаки ҳамин сағирахона дар куҷост? тарсондие додар одам гуфтаги салом медиҳад, ҳеҷ набошад сулфа мекунад. хай ғурғур накун амаки, дар шаҳрҳои ободи мо салому алек барвақт аз мода рафтааст. дар шаҳри шумо нест шуда бошад, дар деҳаи мо ҳоло одамгарӣ мондагӣ додар. амакҷон, дар шаҳри мо ҳазорҳо одаманд. агар аз паси ҳар яки онҳо давида салом диҳӣ, аз рӯзғор, аз бизнес мемонӣ. хафа нашав амаки. ана ассалому алейкум амакҷон. назасти бачи каш назаст. ана ин гапи дигар. салому алейкум. амакҷон, дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунед? дар ҳамин ҷо чӣ буд? рости гап амакҷон, ҳамин зиндагӣ маҷбур карду рӯ ба ҳамин маҳаллаи вайронаи шумо омардем. вагарна як нишасти тарабхонаи соҳил ва дискотекаро ба ҳамин маҳаллаи вайронаи шумо намедиҳанд. гӯш кун амак, то сағирахона роҳ дур аст? ягон хешовандатро хабаргирӣ омадӣ додар? не тағо, ба назди директораш омадам. ба назди директораш? бале. чӣ хел одам аст? шумо ӯро мешиносед? одами дангалӣ ё ки чангалӣ? мешиносам. мо ҷура ҳастем. дар як мактаб хондагӣ. амаки, дар як ҷо хондем, дар як ҷо хизмат кардем. ин ҳама гапҳои сафсата. ягид ҳама одаме ки пола данга мегираву кора буд мекунад. рости гап, бемаслиҳати ман қадамашро мемонад. Раз так, значит, попал в десяточку. Амак, ман вазифа гирифтани ҳастам. муаллим шуданӣ? Какой там муаллим? мудири анбор. мудири анбор. маро дар шаҳр муши анбор мегӯянд. ҳамин ки анбор ки холӣ шуд, зуд мегурезам. мегурезӣ? мегурезам. дар урфият мегӯянд ки дарахт дар як ҷо месабзад. амакҷон, мо ҳам одамем. дар ҷое ки атчоту учот бисёр аст, аз он ҷо ҳарчи зудтар гурехтан лозим аст, вагарна ба даст меафтӣ. додар, мактаб чӣ атчоту учот дорад? ҳамаш аниқу дақиқ.
талабаро фурӯхта нашавад. چی؟ انا همین شما مکتب چی دارد ندارد گفته کشتلا چاق گشتید. مکتب تعمیر دارد، چوب دارد، میخ دارد، کراسکه های رنگ و برنگ دارد. از همه مهمش خوراک طلبه کامپیوتر دارد. اما کی؟ нафаҳмидем додар. исто ки додар чаро маҳз ба ҳамин деҳаи мо омадӣ? Ки фиристод? ҳамак дар вазорат шунидам ки ба ин мактаби шумо аз тарафи хориҷа гранти калон ҷудо карда шудааст. либосҳои гуманитарӣ, компютер мефиристонанд, ҳатто худи директор намедонад. ҳамакҷон, кора буд кун, соҳиби вазифа шавам. яксола хурду хӯрок, сару либоси фарзандоятро таъмин мекунам. гӯш кун, ман даромада чӣ гӯям? гӯй ки ҷия намешавад. бачаи корчалон ҳам туро мехӯронаду ва ҳам мактабро обод мекунад. бихи гап зан. як моҳ кор кунам, ӯро ба доми худ мегирам. тамоми вазифа зани худамон мешавад. росту додар, инҷо сағирахона. ҳаққи сағираро хӯрдан обод аст. ямаки гаранг, замона дигар шудааст. гург шов то гурги дигар нахӯрад. сағира гуфта гаштаи чмо. ба шаст дар омадаму ин гапҳоро намефаҳмам додар. хайрият ки шумо ҷавонҳои ҳозиразамон ҳастеда. исто ки додар наметарсӣ? роҳаш ҳаст тағо. ман дар як анбори калон кор мекардам. ҳамин ки анбор камбуде ки зиёд шуд, ду симро бо ҳамдигар пайваст кардаму халос. анбор дар як дақиқа ба хокистар мубаддал гашт. гӯш кун амаки, то сағирахона ҳоло роҳ дур аст. анаҳа ҳамон биноро мебинӣ? ана ҳамон бино мактаб аст. инро ба кафи дасти директор де. як бало карда розӣ кунон, ман дар ҳамин ҷо меистам. не додар, пулато дар кисаат мон. дар кор шуд худат медиҳӣ. дар дастархони холӣ чӣ хел дуо мегирӣ? маро муши анбор мегӯянд. гуфтам ку додар, пулатро дар кисаат мон. дар кор ки шуд худат медиҳӣ. ман рафтам. марҳамат. ассалому алайкум акаҷон. ин шумоед директор? биё муши анбор.